ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарони азиз, ҳамаи шуморо ба ин иди саиди фитр табрик гуфтаем ки парвардигори меҳрубон куҷое бошем, худованди меҳрубон нигаҳбонтон боша. ана ба чӣ гуфтанем ки парвардигори меҳрубон ин вабора аллои меҳрубон аз ин байн бибара. ба ҳар як тамомбарори кор худованд куҷое бошем, тани саҳат, дили беғам бошем. парвардигоро шахсоне ки ба тоҷикистон раҳтиянд, худованди меҳрубон соғ саломат ба тоҷикистон барашон. парвардигор кӯли гузаштагонро мағфирату раҳмат кунад. иди саиди фитр муборак тамоша бародарон. Ассалому алайкум ғарибачагон. Иди саиди фитра ба ҳамаи шумо табрик мегем. модарои азиз, падарои азиз, ида табрикҳот мекунем. худованд сарбаланд бошен. ҳар яктан ба пеш падар модар соғ саломат бароед. салому алайкум бародарони ғариб. ҳамаи шуморо ба фарворасии иди фитр табрик гуфта, дар дил чӣ орзуи ҳавасе доред ҷомаи амал шавад. салому алайкум ғарибачаҳо. ҳаматона бародарон ба иди саиди фитр муборак гуфта, саломи коғазпечи мо ай ғарибӣ ба тоҷикистон. ассалому алайкум ба кулли мардуми мусалмон. ҳаматона бо моҳи шарифи рамазон бо иди саиди фитр табрик гуфта бародаро. ҳар рӯстон ранги ҳами ид боша бародаро. инамо хонаи лангари бародарда ид омадем, зинда бошем бародаро. худованд ҳамата нигаҳбон боша, дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошем. иди саиди фитр муборак боша. салому алайкум, идотун муборак братан. сар ида биё тез биё ки бо нагӯй ки ба мара тухм намундӣ. тухм худаш камай намерасад, бо фуромӯш накунӣ. ротану шута бихези биёя.